дар ноҳияи Деваштич кирми наве пайдо шудааст ки деҳқонон дар Тоҷикистон ин гуна ҳашаротро бори якум дидаанд. Ин намуди ҳашарот ба киштукори чандин деҳқонон зарари манфӣ расонида ҳосили онҳоро нобуд сохтааст. Доир ба ин масъала дар шабакаҳои иҷтимоӣ матлабҳо нашр шуда буданд. Рӯзноманигор Бунёдҷон Пӯлодӣ дар сомонаи фейсбуки худ чунин гуфта буд: садҳо тонна картошкаро аз нобудшавӣ наҷот диҳем. Ба таваҷҷӯҳи Академияи илмҳо, Вазорати кишоварзӣ ва дигар ниҳоди дахлдор дар картошказорҳои ноҳияи Деваштич, Ғончии қаблӣ ба таври ногаҳонӣ ва бо суръати тез як офат пайдо ва паҳн шуда истодааст. аз рӯи гуфтаи деҳқонон кирми сабзранги номаълуме пайдо шудааст ки ниҳоли картошкаро бо суръати тез хӯрда нобуд карда истодааст. деҳқонҳо намедонанд ки бо он чӣ гуна муқобилият кунанд. ягон дору фоида нарасонида истодааст ва то ҳол ягон доруи махсус ҳам нест. агар ин ҳолат омӯхта нашавад ва роҳи раҳоӣ аз ин бало ёфт нагардад, аз эҳтимол дур нест ки садҳо тонна ҳосил нобуд ё бесифат гардад, чунки ҳам кирм ниҳоли картошкаро зуд нобуд мекунад ва ҳам деҳқонҳо аз саросемагӣ ҳар гуна доруву зархимикатҳоро истифода бурдан доранд. барои таҳқиқи масъала мо бо яке аз деҳқонони минтақаи Калинободи ноҳияи Деваштич, деҳаи Шоҳон Сафар Умаров тариқи телефон суҳбат кардем. ӯ хабари паҳн шудани кирмро тасдиқ кард. ҳамин сол 2022 якуми боринҷи шуд. ҳафташ худи ман кирми карама баргиша мехӯрад ку нур мегӯм як кирми дарози гӯем кирми карам бо шакла шуд. леки ҳамин ҷувори макка, ҳамин шӯра, ҳамин беда, ҳамин хел чиза баргиша фақат мехӯраданд. аз рӯи гуфтаи деҳқон Сафар Умаров, ин кирм сабзранг буда ниҳоли картошкаро бо суръати тез хӯрда нобуд мекунад. деҳқонон намедонанд ки он ҳашаротро чӣ хел безарар кунанд. то ҳол барои нобуд кардани он дору наёфтаанд. деҳаи Шоҳон, Хуҷаҳо, Қалъаи Ҳоҷӣ деҳаҳо ба ганда махшуришид бисёр одамо якта одам ман хеле воқиф худам дидам 4600 сом якум гектар ба дору харидиам. бо ҳоли ҳамон хел ягон 60-70 фоизаш модӣ хел ба 100% медиа кунад. мисал худи ин мегӯӣ мисол тарафаш равид, агар ягон дору ягон намуди дори гуфта равид мепартод, замин ба худаш мепартод, шумо доруяшро мебуред мебурода ё хокро медарод ё ягон ҷин рустиро мериса. ҳамин дегоҳӣ ҳам дами дегоҳӣ мешад ки ҳамин шафаршафа мешад, ҳамин барало шададан мешад, яъне хӯрда намеояд. дар сомонаи иҷтимоии фейсбуки Вазорати кишоварзии Тоҷикистон матлуботе нашр шудааст ки муовини аввали ин вазорат Музаффар Мирзозода ба Деваштич ҳузур овардааст ва аз ҳолати мавҷуд буда огаҳ гардидааст. дар матлаб ҳолат хуб баҳо дода мешавад ва барои беҳтар кардани вазъ Музаффар Мирзозода дастурҳои худро додааст. вобаста ба масъалаи мазкур рӯзҳои наздик аз ин раёсати кишоварзии вилоят ба мо матлубот пешниҳод мекунанд. ин мавзӯъро мо дар дигар барномаҳо низ таҳқиқӣ хоҳем кард.